Салому алейкум, подписчикои муҳтарам, хуш омадем ба канали Хурик 90. Бародар, чӣ хеле канала дидести, видеои оиди ремонт бисёри бад партофтестем. Ҳамиам гуфтум, ба шумо пешкаш кунам, ки пеш аз соз карданатон, мисол, ай рӯи видеои мо мегирен, худтон соз мекунен, яки ягон ҷоша нито мекунен, замикание метиҳам, мезана, мисол, учётчиктон ё хеле мепартоя, ё чиз. Мо анамия соз кардем барои шумо. Нигоҳ кунед, бародаро, ина обычный хавилка, чизи соз кардагитон дар иҷа мезанед, автомат включать мекунед. Ана яке замикани ту тақ и мепартоя, хонатонда зарал намерасад. Нигоҳ кунед, ина 220 шнурш якташ омадагиай дами автомат. Акира ман накушом, барои клей рехтагиам, сахт хапондагиам, кушодандам брак меша. Барои соединениша нишон метиҳам. Ина шнури 220 якташ омадагиай дами автомат ромадагиай, дуюмаш даини розетка омадагиай якташда. Ба ино дутаи доранд ку, як сими дигар просто даини рангина перемычка рафтагиай. Якта сим да автомат, дуюм сими даи розетка, анака як сим дига просто перемычка даиш ҳама омадагиай. Бо мо хай лампочка задагиам, дар мегира. Анами кора бикунед худтон, дар шумо дар корай ҳами чиз. Видеоро тамошо кунед, повтор мемонед, скачать мекунед, ана ҳами чиз шумода хубай. Хуб, раҳмат, ки бо мо ҳастед, саломат бошед.